احترامی соли ҷорӣ дар марзи ҷумҳурии қирғизистон ва тоҷикистон содир шуд. Дар воситаи ахбори омма ҳама гуфта гузаштанд. ҳозир вазъ дар зери назорат аст. мо дар якҷоягӣ бо мақомотои корҳои дохилии ҷумҳурии қирғизистон якҷоя патрул гурӯҳи мобилии патрулӣ гурӯҳи пиёдагардӣ зери назорат қарор дорад вазъият. ҷое ки тепаронӣ шуда марзи ҷумҳурии тоҷикистон буд, ҳамаш ба воситаи ахбори омма карда ҳозир зери назорат аст. вохӯриҳои ҳам сарҳадбоно ҳам мақомотои коридори дохилӣ ҳаррӯза ҳаст. ҳар рӯз мо баробарои онҳо дар чӣ дар вилояти Баткени ҷумҳурии қирғизистон ва тоҷикистон вохӯрӣ карда истодем ки вазъ мутаддил оварда он низоъу нофаҳмиҳое ки аст аз байн равад.